ҳайати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Русия дар Арабистони Саудӣ сари мизи гуфтугӯ нишастанд. Бори аввал бо гузашти 3 сол аз ҷанги Украина. Суҳбат ҳам аз ҷустуҷӯи роҳҳо барои поён додани ҷанг дар Украина аст. Марк Рубио, вазири корҳои хориҷии Амрико, ва Сергей Лавров, ҳамтои русаш, дар ин гуфтугӯ ду кишварро намояндагӣ мекунанд. ҳамзамон онҳо барои мулоқоти Доналд Трамп, президенти Амрико, ва Владимир Путин, президенти Русия, замина омода мекунанд. Трамп ҳам ҳадафҳояшро эълон кардааст. мо ба пеш ҳаракат дорем. талош мекунем ки ба сулҳ миёни Русия ва Украина даст ёбем ва барои ин сахт кор мекунем. ин ҷанг ҳеҷ гоҳ бояд оғоз намешуд. ба нишаст дар Арабистони Саудӣ Украина даъват нашудааст ва тарҳ барои поёни ҷанг ҳам маълум нест. Марк Рубио, вазири корҳои хориҷии Амрико, гуфтааст ки дар нишастҳои аслӣ барои сулҳ ҳатман тарафи Украина даъват хоҳад шуд. Україна не братиме, Україна про це нічого не знала. Украина даъват нашудааст. Украина дар бораи нишаст чизе намедонад. Украина ҳама музокира дар бораи Украина ва беҳузури Украинаро бенатиҷа медонад ва ҳеҷ созишеро ки бе мо баррасӣ шудааст мо қабул надорем ва онро эътироф ҳам намекунем. Будь-які домовленості про нас без нас, і ми не будемо такі домовленості визнавати. инҷо дар Порис, пойтахти Фаронса, раҳбарони кишварҳои аврупоӣ гирдӣ ҳам омаданд. рӯзи 7 феврал онҳо эълон карданд ки пуштибонияшон аз Украинаро дар муқобили таҷовузи Русия идома хоҳанд дод. раҳбарони кишварҳои аврупоӣ нигаронанд ки Амрико бе дар назар гирифтани манофеи амнияти Аврупо бо Русия созиш мекунад. ин саҳнаи ҷанг дар Украина аст ки 3 сол боз идома дорад. Русия дар майдони ҷанг ба оҳистагӣ пешрафт мекунад. Сару садо атрофи сулҳ дар Украина бештар аст, вале дар амал ҳеҷ тарҳе барои поёни ҷанг муаррифӣ нашудааст. Русия 3 соли пеш бедалел ба хоки Украина таҷовузи низомӣ кард. аз ду ҷониб даҳҳо ҳазор нафар кушта шуд ва миллионҳо сокини украинӣ фирорӣ гаштанд.